ман аз хурдӣ ба духтани либос шавқу рағбати зиёд доштам. Ин як мерос аз модар мондагӣ ба ман. соли 1998 ман аллакай бо мошинаи барқӣ кор карданро омӯхтам ва мизоҷома пайдо кардам. ба донишгоҳ дохил шудам ва донишгоҳро хатм кардам. созмони занони маёб иштирок ба кор маро даъват кардам. маслиҳат кардем бо роҳбари ташкилот, роҳ ёфтем ба фестивали диёри ҳусн ки аз 6 давлати ҷаҳон тароҳон омада буданд. мо ягона нафароне будем ки маъюбият доштем. дар он ҷо баромад кардем ва сазовори ҷоизаам гаштем. намоишҳои муди ман бисёр буданд. дар душанбе плаза намоиши муд гузарондам. ташкилоти худамро кушодам. барои шахсони маъюбият дошта 10 нафара мо агар бо ҳунар таъмин кунем ва ё ҳунарманд шаванд, шумо тасаввур кунед ки 10 оила соҳиби касбу нон мешаванд. ҳеҷ вақт хонанишин накунанд. бояд ки бароянд, меҳнат кунанд, ҳунар омӯзанд ки даромаду роҳи зиндагии худашона ёбанд мустақилона. ҳар яки мо тавон